ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Domti J. ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5та хонаи фурӯшӣ мекунем. ҳамаи ҳамин 5та хона фақат аз шаҳри Душанбе мебошанд. дӯстони азиз, бениҳоят навори хуб аст, бениҳоят хонаҳои хуб мебошанд. чӣ хонаҳо дар имрӯза навормон мешаванд? Бо диққат гӯш кунед. духонагаи фурӯшӣ срочно фурӯхта мешавад дар 102 микрорайон, ҳавлии фурӯшӣ дар Зарафшон, квартираи фурӯшӣ дар Себистон, Лучоб, рӯ ба рӯи масҷиди нав ва хобгоҳи донишгоҳи миллӣ. инчунин сехонагаи пурраи фурӯшӣ дар тарафи 33 микрорайон ва ҳавлии фурӯшӣ дар кӯчаи Зайнаб Биби, ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон қатъи номерои соҳибошон, маълумотошон ва суратошон дар ҳамирӯза навормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама лозим аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёри баъд гап мезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта пешкаши шумо мекунем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар домҳои Себистон. рӯ ба рӯи масҷиди нав мебошад, тарафи Лучоб да ҷойгир аз дӯстони азиз, рӯ ба рӯи масҷиди нав ва хобгоҳи донишгоҳи миллӣ. сеюм дарвоза, дуюм подъезд, дар шашум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. балкон тарафи канали Лучоб нигоҳ мекунад. дӯстони азиз, аз рӯи нақшаш якхонага мебошад, лекин метавонед ба духонага ҳам табдил тиҳед, чунки 65 метри квадратӣ мебошад. дӯстони азиз, лекин ҳама духонага кардагианд. худи бино аз 8 ошёна иборат аст. анехтараш 8 ошёна плюс пентхаус. мардум тақрибан 70-75% аллакай зиндагӣ доранд, менависад соҳиби хона. нархи хона бошад 480 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар Зарафшон, маҳаллаи Зафар мебошад. дӯстони азиз, ҳамагӣ 700 метр аз роҳи калони Зарафшон дурунтар, менависад соҳиби хона. ориентир поликлиникаи 14, ҳуҷҷат 100%, ҳамаи чиз дорад, техпаспорт дорад. ҳавлӣ иборат аз 10 сотех замин ва 2 дар хонаи времянка. об, барқ мушкилӣ надорад, менависад соҳиби хона 24 соата. замини ҳамвори зебо ва чӣ хеле гуфтем, ҳамагӣ 700 метр аз роҳи калони Зарафшон. нархи хона бошад 750 000 сомонӣ. албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Domti J занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 102 микрорайон ҷойгир мебошад. бинои 13 ошёнага. хона дар 10 ошёнаш ҷойгир аст. духонага мебошад бо масоҳати 58 метри квадратӣ. соҳиби хона дасрочно пул лозим аст. дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад. нарх ҷои мешудагиш 680 000 сомонӣ. варианти бениҳоят хуб аст. фурсати беҳтаринро аз даст натиҳед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. срочно фурӯхта мешавад. духонага бо таъмир дар 102 микрорайон, минтақаи беҳтарин. хонаи фурӯшӣ дар тарафи 33 микрорайон, аниқтараш пушти мактаби Умари Хайёмда ҷойгир мебошад. сехонагаи пурра, ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ треза дорад. бо масоҳати умумии 108 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. хона коробка аст, бе таъмир, лекин стяжкаи пол, шкатур, монтажи барқ ҳамаш қоидавӣ кардагӣ аст. дӯстони азиз, нархи хона бошад 849 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Domti J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона, дӯстони гиромӣ, WhatsApp доранд. барои ҳамин марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ ҷойгир мебошад. кӯчаи Зайнаб Биби наздикии роҳи калон. ҳавлӣ дар умум иборат аз 6 сотех замин. бинои 10 ошёнага мебошад. 10 дар хона дорад. дӯстони азиз,
ҳуҷҷатҳояш ҳамаш ҳаст. Якум мошинаш бо таъмир мебошад, дуюм мошинаш коробка. дӯстони азиз, нархаш $190,000, 1,761,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад, на он қадар дур аз масҷиди Саросиё. дӯстони азиз, ҳарду рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.